Салом алейкум бародаро, подписчикои канали Вали Музик ва канали Курган Лайф. Бародаро бозии садсмада яъне на призош бародаро. Дута машина шоҷоиза, 4 та электроскутера, 20 та машинкаи муйсар паскиния, 3 намудай бурмушка бародаро. Ҳамада бурдай. 20 та тифалай, 2 та телевизорай, айнаи калонко ҳастай бародаро. Кадра пешкака. Айнаи калонко ҳастай бародаро, усли тира метони добавитш кунӣ. Мақсад ки ҳамада бурдбория бародаро. Ай касоне ки бебурд меброя, пулуш возврат. Ҳамада бурдай бародаро. Бозӣ честния бе ягон машиники. Ту метони бачаёча нами ту метони бо 100 сомон соҳиби нами телевизор ша ё ки мошин. Да насиба чизе боша бачаёча бурд мекунӣ. 4 та электроскутера, заряд батарей, 12 соат заряд мемонӣ, 50-60 километр гарант катя. Метони бо 100 сомон ин ҳами чизое ки мебинен ҳамашда бурда. Ай касони бебурд мебуроя, пулуш намрӯзи эфир возврат меша барда. Сурприз буроя, ту метони я билет бигирӣ бо. Ҳамада бурдай бародаро. Бозӣ чест намезгара. таваҷҷӯҳ! Лотареяи бурднок аҷиб дар он аст ки ҳар як чипта бурднок аст. шуморо мукофотҳои зерин интизор ҳастанд. 2 адад телевизор, 4 адад электроскутер, 5 адад тавдон, 5 адад телефони мобилӣ, 5 адад гази электролюкс, 10 адад печи электрикии мечта, 5 адад колонка, 20 адад чойники барқии тифал, 20 адад мошинка барои муйсар, 10 адад конверти дорои 250 сомонӣ ва 10 адад конверти 500 сомонӣ, 10 адад соати дастӣ. Инчунин тӯҳфае ки махфӣ аст. Ва аз ҳама муҳим, 2 шоҳҷоиза, 2 автомобил. Фурсатро аз даст надиҳед, чунки ҳамагӣ 1000 чипта ва ягонтаи он бебурд нест. Нархи чипта 100 сомонӣ мебошад. Рақамҳо барои WhatsApp ва Душанбе Сити 905 51 15 15. Дер намонед, финал наздик аст.